пешакӣ ман ба шумо мехостам як чизро бифаҳмонам, ки дар ютуб як чанд видеоҳо паҳн шудааст, ки дар он ҷо бачаҳо мегӯянд, ки омадем дар сарҳади Қазоқистон қариб 3 рӯз шуд, ки мондаем, сарҳадро гузашта наметавонем, холоса мушкил аст. ба шумо гуфтаниам, ки агар шумо ҳам хоҳед, ки ба ҳамин мушкилиҳо дучор нашавед, ҳамин ширкати таксиҳое, ки ман ҳар рӯз ба шумо тавсия медиҳам, бо ана ҳаминҳо ҳамроҳ шавед, яъне ки ба инҳо занг занед. ман инҳоро пурсидам, инҳо гуфтаанд, ки ин мушкилӣ дар мо вуҷуд надорад. дар давоми 1.5 сутка бе ягон мушкилӣ, бе ягон проблема бачаҳоро бурда оварда истодаем. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, занг занед, шуморо худо хоҳад нағзакак бурда дар давоми 1.5 сутка мебиёранд. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. ин шабакаи голос Миграционка мебошад. имрӯз дӯстони азиз як чанд хабарҳои муҳимро, ки оиди муҳоҷират ҳастанд, кӯтоҳ карда пешкаши шумо менамоем. донишгоҳи давлатии забони русӣ бо номи Пушкин дар нақша дорад, ки барои муҳоҷирони меҳнатӣ супоридани имтиҳони ҳатмии забони русиро дар давлатҳои худашон таъмин намояд. яъне муҳоҷирони меҳнатии тоҷик сар карда аз тирамоҳи соли 2018 метавонанд ба Русия наомада дар Тоҷикистон имтиҳони ҳатмие, ки барои патент гирифтан ба муҳоҷирон зарур аст, супоранд. бисёр хуб мешуд агар гузаштани медкомиссияву ҳамаи даводавҳое, ки барои гирифтани патент зарур аст, дар ватани худамон, яъне дар Тоҷикистон ташкил мешуд. ин хело хуб мешуд барои он муҳоҷироне, ки дар ФМС барои гирифтани патент ҷавоби рад, яъне отказ мегиранд ва дигар намедонанд, ки дар Русия ба куҷо раванду чӣ кор кунанд. дар Москва дар розыск, яъне дар кофтукоп дода шудааст як муҳоҷир. гӯё ки либоси пулис пӯшидаву аз як лав ҳамаи онҳое, ки тартиботи ҷамъиятиро вайрон мекарданд, яъне алкогол менӯшиданду сигор мекашиданд, ҳамаи онҳоро ҷарима намудаву аз онҳо пул гирифта, вале квитансия ё ин ки чек намедодааст. пас аз оне ки мардуми зиёд ба пулис шикоят карданд, акнун пулис ӯро кофтукоп мекунад. лекин муҳоҷир буданашро аз куҷо фаҳмиданд? кормандони ФСБ Русия дар Кемерово як зани 31 соларо бо номи Алёна Владимировна дастгир карданд, ки ба тайёр намудани сертификатҳо, гирифтани РВП, вид на жительство, патент ва дигар ҳуҷҷатҳои лозимӣ ба муҳоҷирони корӣ машғул будааст, ки ҳамаашон ғайриқонунӣ ва қалбакӣ буданд. ин занро барои 2.5 сол ба кунҷи зиндон равона карданд. ин хабарро шабакаҳои русӣ бо сарлавҳаи «Первый пошел» чоп карданд. яъне ин қонун вуҷуд дошт, вале он қадар аҳамияташ намедоданд. акнун якум нафар суд шуд. сардори бехатарии комиссияи Мосгордум Инна Святенко пешниҳод кардааст, ки ташкилкунандагони ҳамин гуна фирмаҳо ба 200 000 рубл ҷаримабандӣ карда шаванд. оператсияи нелегални мигрант дар Екатеринбург ба охир расид. ин оператсия аз рӯзи 14 май то 18 май баргузор карда шуд ва рӯзи 21 май маълум гардид, ки дар ин чорабинӣ 303 объект тафтиш карда шуд, 72 ҷойҳои сохтмон, 12 хобгоҳ, 124 ҷойҳои савдо ва чанд заводу фабрикаҳо. дар ин рӯзҳои гузаронидани оператсия 181 нафар ба ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ айбдор шуданд. дар умум ба ҳамаи инҳо ба маблағи 221 000 рубл ҷарима баста шуд ва ба 37 нафар выдворение за предел России, яъне берун кардан аз қаламрави Русия таъин карда шуд. ва дар охир як огоҳӣ дӯстони азиз. 2-3 рӯзи охир ба ман бисёр бачаҳо аз дохили шӯъбаи пулис занг мезананд, ки моро адел оварданд. вақте мепурсем, миграционкаашон частный хат кашидагӣ аст. дӯстони азиз, агар шумо миграционкаатон частный хат кашидагӣ бошад ва шумо регистратсиятон оригинал ҳам бошад, яъне дар база ҳам бошад ва шумо страховка, яъне суғурта надошта бошен, метавонанд шуморо ҷарима ва запрет монанд. аз 1 майи соли 2016 сар карда ҳар хориҷие, ки ба Русия меояд, новобаста аз оне ки коркунӣ меояд ё ба сайру саёҳат, он кас бояд суғурта дошта бошад. агар шумо гуфтаҳои манро тасдиқашро мехоҳед, марҳамат инро пурра бихонед. хуб дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. агар маъқул шуда бошад, ҳатман обуна шудаву зери навор лайк монед
و حتما به یارو دوستانتان روان کنید تا آنها نیز ببینند. باقی خداوند نگهبانتان باشد. به شما برای کار میخواهم.